ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ба таваҷҷӯҳи бардороне ки аз Федератсияи Россия, махсусан аз Москва ва Московская област ба Тоҷикистон бор мефиристанд ва расонида мешавад ки ширкати Акай Наби мушкилии шуморо ҳал мекунад. ин бародарамон чанд сол ин корро анҷом медиҳад ва корашон дар сатҳи олӣ мебошад. агар шумо дар дигар шаҳр бошед, боротон аз 1 тонн бисёр бошад, аз дари хона омада мегирад ва ба Тоҷикистон ҳам равон мекунад. одами боварнок ҳаст. дӯстони азиз, марҳамат кунед, ба ҳама ҷои Тоҷикистон равон мекунад. ширкати Акай Наби дар хизмати мову шумост. дӯстони азиз, мегузарем ба якумин эълони имрӯза. якумин эълони мо, дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳрчаи Табибон. 4 дар хона, квадрати хона 63 квадрат мебошад. дӯстони азиз, 4 дар хона ва хулоса дар ҳолати миёна, мисол даромада зиндаги кам метавонӣ ва камтар дига бо ремонтшам хидмат мекунӣ. 4 дар хона дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳрчаи Табибон. боз аз ин қадар нархе ки мисол гуфтеаст савдо мешавад. нархи хона 280 000 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, боз муомилаи хуб дорад. дар наздикии хона магазин, спортзал ва оби свети 24 соатам ҳастанд. нашоди документош ҳамаш 100%. кадоме ки бихарад аз 280 000 сомони боз арзони хуб ҳам мешавад. дӯстони азиз, номерҳои ватсапшон, номерҳои дастишон дар экранои шумо. марҳамат кунед дӯстони азиз, занг мизанед, маълумоти пуру аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, 2 эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад, яъне ки дар шаҳри Турсунзода, кӯчаша маълум кардагӣ нестай ва деҳашам гуфтагӣ нестай. ба кадоме ки дар коршон бошад, дӯстони азиз, занг бизанед, маълумоти аниқтарашон метавонед аз худашон дастрас намоед. 4 дар хонаҳай ва 4 сотиқи замин. нархи хонара 300 000 сомон мегӯяд. боз аз 300 арзони хуб ҳам мешавад. дӯстони азиз, номерои дастишон 117 11 15 12. занг мизанед, маълумоти пуру аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, 3 эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Тоҷикобод, яъне ки деҳаи Себистон. номи ҳозирияи деҳаш деҳаи Себистон мебошад. 4 дар хонаҳай ва 10 сотиқи замин. хулоса дӯстони азиз, хона коробкаҳай дидесен, 10 сотиқи замине, 4 дар хона. нархи хонара 100 000 сомон мегӯяд. подвал ҳам дорад. марҳамат кунед, ба касоне ки мисол аз ноҳияи Тоҷикобод хона гуфтеса бошанд, занг мизанед, маълумоти пуру аниқтари хонаро аз худи соҳибашон метавонед дастрас намоед. дӯстони азиз, хонаи навбатиамон, хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Кӯллоб, кӯчаи Умари Хаём. хулоса 4 дар хона, 4 тарафи хона маҳкам кардагиай ва дарвозаам дорад. ремонтҳои замонавӣ. 4 дар хона 5 сотиқ 6 сотиқ замина. дӯстони азиз, бахшиш 6 сотиқ заминай
туалет, бания, ҳезумхона, ҳавзи оби 6 тонага дорад, оби свети 24 соата ҳам дорад ва нарша 295,000 сомон мега, боз арзони хуб ҳам мешавад. номерҳои ватсап шумонаги занг мизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, панҷумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Сталинский посёлок меган, 4 дар хонаҳай ва 4 сотиқ заминаи. нархи хонара 270,000 сомон мега, оби свети 24 соата ҳам дорад ва номерҳои ватсап шумонаги 4 тарафи хона маҳкамаи дарвоза ҳам дорад. дӯстони азиз, 4 дар хона, 4 сотиқ замин. марҳамат кунед ба касоне ки аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров хона дар кортон бошад, занг мизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, агар чӣ хеле хона мехоҳед ё ин ки замин мехоҳед, ҳатман дар комментария бинависед. мо ҳаракат мекунем дар видеои оянда, иншоалло ки рекламаш мекунем. лайк монед ва подписатсия кунед, интизор шавед. аммо хона мехоҳед дар комментария бинависед. худованд меҳрубон, дигарбон бошад.